ба хизмат даъват карда мешаванд. даъвати тирамоҳӣ аз 1 октябр шурӯъ шуда ӯ пула аз шумо мегиранд ва шумо ӯҳдадор мебошед ки салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. чхеле ки гуфта будем ин видеомон дар бораи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мешавад. бо диққат тамошо кунед. як нафара тавсиятон метиҳем ки проверкаи депортатсияҳо мекунад. агар шумо бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия запрет дорен ё ин ки не, рақамашон дар рӯи экран мебирояд, то қад дар ватсапаш бинависонед ва қати шумо суҳбат мекунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо фармони даъвати ҳарбии тирамоҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид. имрӯз президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи даъвати навбатии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ва ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбӣ муҳлати хизматро адо карда фармон ба имзо расониданд. тибқи фармони мазкур хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати хизматро адо карданд моҳҳои октябр ноябри соли 2024 аз сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба эҳтиёт рухсат дода мешаванд. инчунин шаҳрвандони солҳои таваллуди 1997 ва соли таваллуди 2006 ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ даъват карда мешаванд. яъне ки аллакай фармони даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз ҷониби президент ба имзо расид. солҳои таваллуди 1997 ва 2006 ба хизмат даъват карда мешаванд. дар инҷа шумо моҳҳошам ба назар бигиред. мисол соли 1997 ки аллакай аз 27сола гузаштагие ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд. ё соли таваллуди 2006 ки ҳоли 18сола шидагӣ набоша агар ба хизмат даъват карда намешавад. ҳамин рӯзу моҳҳоша ба назар бигиред. аз 18солагӣ то 27солагӣ кадом рӯзу моҳе ки туурӣ мегирад ба хизмати ҳарбӣ шаҳрванд даъват карда мешавад. бояд гуфт ки дар кишвар маъракаи даъвати навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар ду навбат баҳор ва тирамоҳ сурат мегирад. даъвати тирамоҳӣ аз 1 октябр шурӯъ шуда то охири моҳи ноябр давом мекунад. яъне ки то 27 ноябра идома мекунад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ин бод як информатсияе ки бисёри нафарҳо мехостанд дар ин мавзӯъ маълумоти пурра дастрас кунанд ва мо чхеле ки ваъда кардем официални чизере ки дастрас кардем баҳри шумо видео кардему фаҳмондем. акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шуморо ҳуҷҷатотон тамом шидагӣ бошад ва хоҳед ки границаи Қазоқистон бирен ба дили пир сафар кунед, рақамошон дар рӯи экран мебирояд. ҳатман айноми ма занг зада гап занед, бо ягон скидка мекунам, мебарам миёрамтон. Қурбонов нависондай: бародар, патенти ма 6 моҳаш мондай, 3 моҳша кор кунам, Тоҷикистон бирам, гашта биён намегардонам. вақте ки шумо қонунӣ кору фаъолият мекунед, вероятности аз рейс гардондани шумо камтаракай бародар. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, яка писар ба хизмат даъват мешавад? яка писар аз даъват ва хизмат озод ҳастад. як кас нависонда: салом ака, ману шавҳарам дар ноҳияи Сино ЗАГС кардем. пас аз чанд соли зиндагиамон ба ноҳияи Шоҳмансур кӯчидем. дар ҳолати аз як ноҳия ба ноҳияи дигар кӯчидан, мо бояд ЗАГСамонро бекор карда, пас аз нав бояд ба шавҳарам ЗАГС кунем ё ин ки не? ин кор ягон зарурият дорад ё ин ки не? илтимос ҷавоб диҳед. не, ин кор ягон зарурат надорад. мисол шуморо мисол наёрам, агар ягон нафаре ки ЗАГСша ҷидо кардан ва аз ноҳияи худаш кӯчида ба дигар ҷо сафар карда бошад, умуман пропискаш дар ҷое ки ба қайд бошад, ҳамунҷа муроҷиат мекунанд барои ЗАГСа ҷидо кардан. а так мисол шумо зиндагитон тинҷ осуда ва худованд кунад ки доим тинҷ бошад, ба шумо ягон зарурат надорад ки барои дигар ҷо кӯчидантон бо айсари нав ЗАГС бикунед. як кас нависондае ки акаи Сорубон, айзалатая карона қарздор бошӣ, ягон гап мешавад, натиҷаша проблема мешавад, натиша. вақте ки шумо айзалатая карона ё умуман айлубои банк қарз мегиред, дар ҳама ҳолат шумо ӯҳдадор мебошед ки қарза пардохт бикунед. дар ҳолати пардохт накардан дар суд метиҳанд шуморо ва палюбому ба чӣ ҳолат ба чӣ роҳе ки набошад ӯ пула аз шумо мегиранд ва шумо ӯҳдадор мебошед ки ҳамун пула биспоред. саломов нависондай: салом ака, ҳамин гапҳои дар шаҳри мо нест, мардума хабарҳои бад метиҳем. мо имина барои ягон шаҳр видео намекунем ба фикрам. мо хизматрасоние мекунем, наворҳое мекунем ки
мардуми тоҷик умуман дар куҷое қарор доранд, як информатсия ба худшона дастрас бикунанд. ба ҳамин хотир бародарои азиз ва гиромии қадр, ҳар нафаре ки дар ҳар куҷое ки қарор дорад, аз ҳамин видеоҳои мо як чиз не як чизи дар корӣ умед дорем ки ба худша мегирад. Як кас нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин отпечатки супоридан ҳатмӣ шидагия ё ки не? ин чиз ҳатмӣ шидагӣ нестай, не ки изи ангушт супоридан и ба плюси шумо дар шаҳри Душанбе пеш аз Россия рафтанатон метавонед ки отпечатки бисупоред ва ба шумо мисол ҷавоби аниқша мегӯянд ки шумо запрет доред ё ки рафта метавонед ё ки наметавонед. Як кас нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, синну соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ боло рафтагия ё ин ки не? Не бародари азиз, дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ягон тағйироту иловаҳо ворид шидагӣ нестай, махсусан барои синну сол. ин чизҳо мақсад ягон асос надоранд. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. Render Forest.